Production. Баруи зулфоите имрӯз шонара медавонанд поян достагӣ бо партофта фатай сафед батан қапида дасти шаҳбачара ба хандаҳои ширин пеши тараб хонаи туйда мефрояи лимузин чунон хирсанде ки надори фикри ёши қамарам хирсандита мехом не ки бо дилам зиқай кош курмеши чашме ки хондак даъватномата кош куршава чашме мебина ҳози қадам монданта хандаҳот меган номи мада дилит набуд лаҳзае барбари рафтану да дилам мия ларзае панҷ соли бебаҳори юмр алвидо ҷонию тилкорой бебарори юмр алвидо ҷонию бе ман мемурди лек болотар бидай бо ҷоию панҷ сол тоқат карди панҷ моҳ не алвидо ҷонию туюд бисёр дарсет медод гарма мебдум ҷоию не ки дига чӣ бугум та алвидое ҷонию ба ном насиба киб ба тақдир насиби ки ишқат ғуломи киб ба ғам раиси ки расиба ки ё ки расатани маҳинтак насиба бин ки даки меши мамитак дар оғӯше меши ки кӯдаке гири дар оғӯшет бачадам ному меша ё ма гаштам фаромӯшет номи мада фарзандат ивадаи кадагит буд ё ки шабоз ишқит не як хатои кӯдакит буд кош курмеши чашме ки хондак даъватномата кош куршава чашме мебина ҳози қадам монданте ирӯз туй дора алвидо кадак синат қатӣ ба фата мебараниш карнаи сирнай қатӣ ӯ ай дигаре шидак да дастиш дохтан чала мегум гила харидам ай сариш кинум чочала э дил чӣ хе мебардорӣ ту охири қадарда ки мебини хандаҳоша ҳатто таги чодарда доим хандатам мехостум ақалан ирӯз гирьяк ӯ бозӣ кад ба ишқат бихе дилу гурдак не ман қасам хӯрдам лазид намекунам туйша ӯ мара дуруғ кадай нағз дида гирифтай шуша ман дуот намекунам хиёнат кардидама вало хушбахтиш мекунам ман зани ояндама худат қоил бишай ки нашиди чению на худат лаънат бихони ки нести да ҷои ӯ туят муборак хадата ба ҷонакам туят муборак шабааки ҷонакам мошини шаҳомадай уша батай хоната туят муборак биши машини шада хавотир нашада гирдат наметова соям туят муборак ишқи панҷ сола худованда дилит база ҳурмати шаҳади рабо